Як рӯз дидам, ҳоли пайғамбар бисёр бисёр хушай, яъне дар симои пайғамбар як осудагиро дидам, як оромиро дидам, як вақти хушеро дар симои ҳазрат дидам. Ҳамеша пайғамбари Худо, ки бисёр масъулиятҳои зиёд доштанд, бисёри бисёр ба даъват ки машғул буданд, ҳамеша хаста буданд, мега, ин дафъа ки бисёр ҳолша хуб ёфтум, ҳазрати Оишаи модармон дарҳол мега, гуфтум: «Ё Расулаллоҳи, удъуллоҳа ли». Мега, гуфтум: «Ай пайғамбари нозанин, аки ҳолатта мебинем, бисёр ҳолати гуворову хубай, дар ҳаққим як дуо кун». Пайғамбари нозанинам дарҳол дастша бардошт, гуфт: «Аллоҳумма ғфир ли Оиша мо тақаддама мин занбиҳо ва мо тааххар ва мо асаррат ва мо аъланат». Мега, дастша бардошт, гуфт: «Худои меҳрубон, Оишара ҳар як камбуду лағжишу хатое ки кардааст, Аллоҳи меҳрубон мағфиратш бигардон». Вақте, мега, Оиша ин дуои зеборо аз ҷониби шавҳараш, аз ин пайғамбари нозанин ки шунид, мега, фазаҳикат Оиша ҳатта сақатат раъсуҳо фи ҳиҷзиҳо мин аззиҳк. Он қадар, мегад, ҳоли ҳазрати модармон Оиша хушнуд шид, ончунон, мегад, табассум кард, ки ҳатто омад, мегад, сари Оиша, мегад, дар бағали пайғамбари Худо омад. Баъд ҳазрат, мегад, гуфташ: «Айясурруки дуои?» Оиша гуфт: «Ҳамин дуои ма вақта хуш кард, бисёр хушнуд шидӣ аз дуои ма?» Мегам, модармон гуфт: «Бале, ай ҳабиби Худо, аз дуои ту ман бисёр хушнуд шудам». Пайғамбармон дар инҷа чӣ гуфт, бародари азиз? Гуфт: «Валлоҳи иннаҳа ла даъвати ли уммати фи кулли салот». Гуфт: «Э Оиша, ҳамин дуое ки ман дар ҳаққи ту кардум, ба Аллоҳи меҳрубон қасам, дар ҳар як намозум дар ҳаққи умматум ҳамин дуоро ман мекунам, барои тамоми уммат ин дуоро ман мебахшам». Бародарони азиз ва гиромӣ, ҳақиқатан пайғамбаре ки дар ҳаққи мо дуогӯ, барои мо оби чашм мерозондагӣ, охирон лаҳзаҳо ки инна лилмавти сакарот, аз барои марг бисёр сахтиҳо вуҷуд дорад, ҳазрат сахтиҳоро як тараф кардану, азизои Худо, мегӯям, буд то зинда он ҳабиби вадуд, дар ғами осиёни уммат буд.